ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар 9 километр қарор дорем, ноҳияи Шоҳмансур. Аз ин тараф Аманал мешавад ва роҳ ба сӯи шаҳри Ваҳдат. Аз ин тараф бошад 7 километр ва роҳ ба сӯи Павроти аэропорт. Дар ин ҷо маркази савдо, хонаи фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Аз ин тараф мо омадем ва худи бинои истиқоматӣ аз 6 ошона иборат мебошад. Хонаи фурӯшимон дар 3 ошонаш ҷойгир аст. 3 хонага мебошад дӯстони азиз, бо масоҳати 64 метри квадратӣ, қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ошхона ва ҳоҷатхонаву ҳамом. Якум ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад. Чӣ хеле ки мебинед, хона бо таъмири хуб таъмин аст. дар ин ҷо дуюм ҳуҷра, чӣ хеле ки гуфтем дӯстони азиз, хона қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. баъзе чизҳо меистад, баъзе чизҳоша мебаранд. ва ин охирон, яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. 3 хонага бо масоҳати 64 метри квадратӣ мебошад. ва ин ошхона. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад дӯстони азиз. ҳозир фишори обро нишон медиҳем. ва ин ҳоҷатхонаву ҳамом. нархи хона бошад 695 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зангзара пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, 3 хонага 64 метри квадратӣ дар 3 ошона 9 километр. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.